мақомоти марзбонии тоҷикистон дар пайи як моҷаро дар як мавзеи сарҳадӣ бо қирғизистон 4 марзбони қирғизро боздошт ва баъди як музокира бо мақомоти кишвари ҳамсоя онҳоро раҳо карданд. Як манбаи наздик ба раёсати марзбонии вилояти Суғд рӯзи 10 июл ба радиозода гуфт 4 марзбоне ки дар ҳудуди ҷамоати Ворух Исфара боздошт шуданд, баъди музокира бо марзбонони қирғизистон раҳо карда шуданд ва ба ҷои доимии худ баргаштанд. мақомоти марзбонии тоҷикистон ин амали марзбонони қирғиз ва сокинони деҳи Оқсойро кӯшиши барангезии навбатӣ арзёбӣ карданд ва гуфтанд баъди баррасии масъалаи мазкур ҳолу вазъ ором аст. Саид Акбар Сафаров, як сокини ҷамоати Ворух, ба радиозода гуфт вақте чанд сокини Ворух хост ки дар қитъаҳои замине ки ба худашон тааллуқ доранд кишт кунанд, сокинони ҳамсоя қишлоқ омада даъво намуданд ки ин қитъаҳо ба онҳо тааллуқ надоранд. Ба қавли Сафаров баъди ин бигӯмагӯҳо марзбонони қирғиз омаданду аз сокинони худашон ҳимоят намуда кӯшиш карданд Ворухиёро берун намоянд. Вай гуфт баъд сарҳадбонони тоҷик ва милисаҳо омаданд ва моҷаро бидуни хушунат анҷом ёфт. хадамоти марзбонии қирғизистон ба бахши қирғизии радиозода гуфт ки марз ором аст ва ҳеҷ ҳодисае рух надодааст. дар ҳоли ҳозир ба таври дақиқ аломатгузорӣ нашудани қитъаҳои баҳсӣ дар минтақаҳои марзии тоҷикистону қирғизистон пайваста баҳсу моҷароҳоро ба вуҷуд меорад. дар авоили моҳи гузашта дар натиҷаи ҷанҷолу сангандозӣ дар як ҳамин маҳаллаи Ворух чанд нафар аз ҷумла раиси маҳаллаи ҳамин ҷамоат захмӣ шуд. моҷаро рӯзи 31 май байни сокинони ҷамоати Ворух вилояти Суғд ва маҳаллаи Оқсои вилояти Бодканди қирғизистон сар задааст, вале ба мақомоти ду тараф муяссар шудааст ҷанҷолро фурӯ нишонанд.